ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар назди заправкаи Фирӯз қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи пост ва бозори Корвон, дар инҷо худи заправка, ва аз ин тараф роҳ ба сӯи Мошинбозор ва шоҳроҳи Душанбе Бухтар. Хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз раҳи Калон то хона 1.5 километр. Бисёре бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва ба ман ҳамин дарвоза медароем. дӯстони азиз, ба ин раҳ мо омадем ва худи ҳавлии фурӯшӣ 8 сотиқ замин мебошад. дӯстони гиромӣ, ду та бино дорад. Дар ин бино 2 дархона, дар ин бино бошад 4 дархона, боз ҳамом аст. замини ҳавлӣ 4 кунҷа мебошад. аз ҳавлӣ раҳи Калонро дида мешавад, яъне шоҳроҳи Душанбе Бухтар. ва сарҳади ҳавлӣ чӣ гуна ҳаст дӯстони азиз? ҳавлӣ дӯстони азиз аз ман ҳаминҷо сар мешавад, дар инҷо дарвоза мешавад, то ман ҳамин сеткая меравад рост то поёнро ва ман ҳамин хел маҳкам мешавад. ҳозир ҳамашро нишон медиҳем. дӯстони азиз, чӣ хеле ки фаҳмондем, ман ҳамин тараф қати мебиёд замини ҳавлӣ ва дар ман ҳаминҷо тамом мешавад, боз меравад боло. чӣ хеле ки фаҳмиден, 8 сотиқ замин аст дӯстони азиз. замини ҳавлӣ калон мебошад, 4 кунҷа ҳаст, гирдаш маҳкам нест. ман ҳамин минтақа 2 бино дорад дӯстони гиромӣ. якум бино, дар ин бино 2 дархона ҳаст. омада аз пешӣ мебинен. боз дуюм бино дӯстони азиз, дар ин бино 4 дархона, тақхона ҳаст. бинои навсохт мебошад, бо ғишти пухта сохта шудааст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. марҳамат дӯстони азиз, даруни бинои навсохт, дар инҷо 4 дархона ҳаст. якум хона тақхона дорад, дуюм, сеюм, чорум хона ва ҳамом дорад. ин ҳуҷра дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, тақхона дорад. тақхона дари алоҳида дорад ва раҳи калонро дида мешавад. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ тиреза дорад. чӣ хеле ки мебинед, бино бо ғишти пухта сохта шудааст. сеюм ҳуҷра, чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳавлӣ дар умум дӯстони азиз 6 дархона дорад. 4 дархона дар ин бино ва 2 дархонаи дигар дар дигар бино ва ин бошад ҳамон. ҳавлӣ дӯстони азиз дар маҳаллаи Тубек, ноҳияи Рудакида дохил мебошад. аз раҳи Калон то хоная 1.5 километр пушти заправкаи Фирӯзда ҷойгир аст ва аз ду тараф роҳ дорад. 1.5 километр чӣ хеле ки гуфтем. нархи хона 270 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шаванд, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, аз ман ҳаминҷо мо навормона сар кардем. дар инҷо заправка ҳаст, раҳи Калон.